Ба барномаи Ахбори Озодӣ хуш омадед. Дар ин нашри барнома хабарҳои охирини Тоҷикистону ҷаҳонро ман, Мумин Аҳмадӣ, аз студияи Радиои Озодӣ дар шаҳри Прага тақдими шумо мекунам. Салом, бинандагони азиз. Имрӯз 30 август аст. Гузоришҳое ки дар барнома дорем. Сафари тоҷикон ба Дубай мушкил шудааст. Чанд ҳафтаи ахир Имороти Муттаҳидаи Арабӣ ба аксари мардони тоҷик барои сафар ба Дубай виза намедиҳад. Посольство мо омадагӣ мактуб, ки мардинава виза наметиҳем. Ҳақталабии ду хонавода аз як ширкати сохтмонӣ дар Душанбе. Сокинон мегӯянд, ба додашон касе намерасад. Намемонанд, ки мисол мо маъюбо зиндагимонро пеш бурда ба ҳоли худ шинем. Ҳамлаи лашкари хукҳои ваҳшӣ ба киштзору полезиҳои деҳқонон дар ҷануби Тоҷикистон. На тарбуз мондаанду, на харбуза. Чекш мезанам Эрон. Ҷазир кунам Эрон тарбуз. Ширкатҳои сайёҳӣ дар Душанбе хабар доданд, ки сафари мардони тоҷик ба Дубай мушкил шудааст. Дар чанд ҳафтаи ахир Имороти Муттаҳидаи Арабӣ ба мардони тоҷик раводид ё визаи ворид шудан ба ин кишварро намедиҳад. Тоҷикистониҳо бештар бо ҳадафи сайёҳат ва тиҷорат ба Дубай мераванд. Ҳамкорам Шаҳлои Абдулло талош кард ҷузъиёти бештаре пайдо кунад. Ширкатҳои сайёҳии Тоҷикистон мегӯянд, мақомоти Имороти Муттаҳидаи Арабӣ беш аз 2 ҳафта аст, ки ба мардони тоҷик раводиди сафар ва ё виза намедиҳад, агарчи истисноҳое низ ҳаст. Сабабш, рости гап, номуайян. Худи посольство мо омадагӣ мактуб, ки мардинава виза наметиҳем. Ана семейный бошад ё ки ягон компания, ки байни вай ба зану мард бошад, ягон мушкил нест барои виза гирифтан. Кадомиш ки состави вай семейный, зану мард, гирифта додистем визошона. Рад шудани дархостҳои раводиди сафар дар замонест, ки ба гуфтаи масъулони ширкатҳои сайёҳӣ, мавсими сафар ба шаҳрҳои Дубай ва Абузабӣ оғоз шуда, муроҷиатҳо низ зиёданд. Бисёр буд, именно мардина бисёр буд, барое ки ҳам сезонаш арзон буд. Уҷа ки гарм бошад, билетҳо ҳам арзон, ҳама тарафа отдыхи арзон. Баъд бисёри шаҳрвандои мо ҳамин гармие ки худамо баъз одат кардагианд ва ёда проблема нест, мехоҳанд рафта тамошо кунанд, ҷаҳонбинишон васеъ шавад. Тоҷирони тоҷикро, ки тиҷораташон ба Дубай сахт вобаста аст, ин вазъ нигарон кардааст. Аз он нигаронанд, ки тиҷораташон зарари зиёд мебинад, дар Тоҷикистон ҳам нархҳо боло мераванд. Соҳибкорое ҳастанд, 10 сол, 15 сол қисмҳои эҳтиётӣ мошин қати сару кор доранд. Гардиш пулишон мумкин 500 000 доллара, миллион доллара, таъсири калон мерасонад. Ино бояд дар сари чанд вақт бояд шартнома бандад, зарурате мешавад, ки хеста рафтаншон дар кор, мисол. Мақомоти Имороти Муттаҳидаи Арабӣ сабаби маҳдудият ва роҳ надодани мардони тоҷик ба қаламравашро шарҳ надодааст. Дар Вазорати корҳои хориҷии Тоҷикистон гуфтанд, аз мушкил хабар доранд ва барои шарҳи масъала ба ҳамтоёни иморотии худ муроҷиат карданд. Қаблан Туркия бидуни шарҳи низоми бераводид бо Тоҷикистонро аз байн бурд. Ҳоло иддае тахмин мезананд, ки ҳамлаи маргбор ба толори консертии Крокус дар Русия ва ба такрор зикр шудани номи шаҳрвандони Тоҷикистон дар пайванд ба чанд ҳамлаи террористӣ сабаби чунин тасмимҳо шудааст. Бо афзоиши сохтмони баландошёнаҳо дар Душанбе шикоят аз ноадолатиҳо ва нодида гирифтани ҳаққи сокинон низ зиёд шудааст. Як хонавода иборат аз чаҳор маълул аз як ширкати сохтмонӣ дар Душанбе шикоят доранд, ки ноодилона замини онҳоро гирифта, мехоҳад дар ҷояш баландошёна созад. Баҳси сокинон бо ширкати Раҳмон 2016 то додгоҳ рафтааст. Алишер Зарифӣ ва Амир Исоев ба шикояти сокинон гӯш доданд ва бо санадҳои додгоҳӣ шинос шуданд. Намемонанд, ки мисол мо маъюбо зиндагимонро пеш бурда ба ҳоли худ шинем. Ин хонавода, ки дар он чаҳор маъюб низ ба сар мебаранд, аз хатари бесарпаноҳ мондан дар ташвишанд. Мегӯянд, ширкати сохтмонии Раҳмон 2016 дар ҷои манзилашон бинои баландошёна сохтанист. Бинобар ин даъво дорад, ки онҳо манзилро холӣ кунанд. Мисол, мана писарам маъюби гурӯҳи якум, 40 сол шид, духтарам гурӯҳи маъюби дараҷаи ду, худам. Мисол, ин соҳибкор ба мо Пешниҳоди хонаҳои баландошёнаро дорад. Мо дар он ҷо шароити зиндагӣ кардан надорем. Маблағи моро тияд, мо рафта ягон ҷо ҳавлӣ мисол барои инвалидо мисол харида зиндагонӣ кунем. Масоҳати умумии манзил қариб 500 метри мураббаъ буда, аз он 200 метраш ҳамчун масоҳати ёрирасон ҳисоб шудааст. Баҳс миёни ширкат ва ин хонавода таи 3 сол боз идома дорад. Онҳо талаб доранд, ки ширкат қабл аз тахриби манзил ба онҳо манзил харад ё дар ҳаҷми каме бештар аз 2 миллион сомонӣ пули хонаро диҳад, то дар ҷои дигаре манзил харанд. Талабе ки ба он ширкат розӣ нашудааст ва баҳс то ба додгоҳ рафтааст. Ширкати сохтмонӣ барои кӯчондан аз манзили истиқоматӣ ва додани ҷуброни иҷораи манзил ба додгоҳ шикоят бурда, додгоҳи Синои пойтахт ин даъворо қонеъ кардааст. Бо судурочиҳо омаданд, моро таҳдид карданд як бор, ду бор. Сеюм бор омадан, мо дар ҳукумати шаҳр будем, дарвозаро болгарка бурида даромада, кӯчи моро дар портер бор карда, намедонам ино куҷо мебурданд. Мо омадан, маро даҳани дарвоза намонданд, даромаданӣ гирифта бор карда бурдан, адел маҳкам карданд. Додгоҳи олӣ дар пайи шикояти Латофат Зулфиқорова қарори додгоҳи Синоро бекор мекунад, вале бо ин вуҷуд баҳси ҷонибҳо ниҳоӣ нашудааст. Дар ширкати сохтмонии Раҳмон 2016 касе ҳозир нашуд мавзӯъро шарҳ диҳанд. Дар санадҳои расмие ки мо дарёфтем, дар он ҷо гуфта шудааст, ки намояндагони ширкат омодаанд, ки ба соҳибмулкон 1200 сомонӣ ҳар моҳ иҷорапулӣ пешниҳод намоянд ва ғайр аз ин онҳо омодагии худро барои пешниҳоди манзили истиқоматӣ ба соҳибмулкон баъд аз ба анҷом расидани биноҳои сохтмонӣ баён доштанд. Вале соҳибмулкон мегӯянд, ки намояндагони ширкат онҳоро дар баландошёна ҷо мекунанд ва онҳо имкон надоранд бо маъюбоне, ки дар манзилашон зиндагӣ мекунанд, яъне бо фарзандони маъюбашон дар ошёнаи 10 ё 11 ба сар баранд. Латофат Зулфиқорова сокини Душанбе ягона нафаре нест, ки аз тақдири норӯшани сарпаноҳаш нигарон аст. Ин ҳами нигаҳ ки ахмақ карда гашта, ака ҳами суд овардан, ин ҳами мехлапад овардан, маҷбурӣ чапа кардани будан. Ҳами айхичон одам овардан, чапа кардани натонистанд. Нахоҳ як камбағала, як аробакаша, ту 50% надорӣ, ки ма ака бихе 6 соти қае. Баҳси тахриби манзили сокинони Душанбе солҳост идома дорад. Дар чунин баҳсҳои гоҳе печида ҳам сокинон ва ҳам ширкатҳои сохтмонӣ худро ҳақ мешуморанд. Як додраси додгоҳи олии Тоҷикистон соли 2022 пешниҳод карда буд, ки барои ҳалли ин мушкил дар кишвар ниҳоди мустақили нархгузории манзил таъсис ёбад. Суст шудани фаъолияти як корхонаи чинӣ дар шимоли Тоҷикистон буҷаи ду ноҳияро ба мушкил рӯбарӯ кардааст. Ширкати саноати кӯҳии Тоҷикистону Чин дар шаҳраки Зарнисор ба истихроҷи маъдан машғул аст ва буҷаи ноҳияи Мастчоҳ ва шаҳри Гулистон асосан аз ҳисоби ин корхонаи чинӣ пур мешавад. Кам шудани тавлид дар онҳо буҷаи ду ноҳияи бузургро ба мушкил гирифтор кардааст. Тафсилот дар гузориши Муллораҷаб Юсуфӣ ва Фарзон Муҳаммадӣ. Мастчоҳ ноҳияе дар шимоли Тоҷикистон бо нуфуси қариб 150 ҳазор аҳолӣ. Кони истихроҷи ширкати саноатии кӯҳии Тоҷикистону Чин дар ҳудуди ҳамин ноҳия ҷойгир аст. Буҷаи Мастчоҳ беш аз ҳад вобастаи ин корхона шудааст. Ёфтаҳои радиои Озодӣ нишон медиҳанд, ки буҷаи ноҳияи Мастчоҳ барои нимаи аввали соли 2024 қариб 73 миллион сомонӣ ё 6,8 миллион доллар пешбинӣ шуда буд. Беш аз нисфи буҷаи ноҳия ё 41 миллион сомонӣ баробар ба 3,8 миллион долларро бояд ширкати саноатии кӯҳии Тоҷикистону Чин месупорид. Аммо ин ширкати чинӣ ҳаҷми истихроҷро коҳиш дода, ба буҷаи Мастчоҳ 7 миллиону 360 ҳазор сомонӣ баробар ба 694 ҳазор доллар камтар маблағ гузаронд. Чунин вазъ боис шуд, ки кормандони идораҳои давлатӣ дар ноҳияи Мастчоҳ, ба хусус омӯзгорон, сари вақт маоши худро гирифта натавонистанд. Шаҳри Гулистон, минтақаи дигар дар шимоли Тоҷикистон, ҳам дар пайи маҳдуд шудани кори ширкати саноатии кӯҳи Тоҷикистону Чин ба камбуди маблағ рӯбарӯ шудааст. Раиси шаҳр мегӯяд, ки дар нимаи аввали соли равон ба буҷаи Гулистон қариб 34 миллион сомонӣ ё 3,3 миллион доллар камтар маблағ ворид шуд. Ин 22% буҷаи шаҳрро ташкил медиҳад. Сабаби асосияш ин будааст. Иқтидори истеҳсолиш кам шуд, барои истихроҷаш кам шуд, барои он ки зиёда аз 300 нафар ду ширкат GL мегӯем, Синахидра, анамино байни худашон шартномае қатъ кардан, коргарои гирифта буромада рафтанд. Вале танҳо буҷаҳои маҳаллӣ нестанд, ки аз ҳад зиёд вобастаи корхонаҳои чинӣ шудаанд. Дар буҷаи умумии Тоҷикистон ҳам саҳми корхонаҳои чинӣ зиёд аст. Барои намуна, аз 37,7 миллиард сомонӣ ё қариб 3,5 миллиард доллар буҷаи Тоҷикистон дар соли 2023 ҳудуди 2,5 миллиард сомонӣ ё 235 миллион долларро корхонаи тиллои Зарафшон додааст. Бархе коршиносон мегӯянд, ки вобастагӣ аз ҳад зиёди буҷа ба як манбаъ хатарҳоеро дар пай дорад. Аз як ҷиҳат хуб аст, ки корхонаҳои чинӣ барои буҷаи кишвар як манбаи даромад табдил ёфтаанд, аммо зиёд вобаста будани буҷаи кишвар аз кори ин корхонаҳо хуб нест, чунки дар сурати суст шудани фаъолияти онҳо ва ё аз кор мондани онҳо буҷаи кишвар аз ин манбаи даромад маҳрум мешавад ва шояд баъдан натавонад ӯҳдадориҳои худро иҷро кунад, аз ҷумла дар пардохти маош. Сокинони минтақаҳое, ки дар канори корхонаҳои чинӣ зиндагӣ мекунанд, борҳо аз кори чиноиҳо шикоят карданд, вале мақомот аз корхонаҳои чинӣ ҳимоят. Пуштибоние, ки як сабабаш метавонад ҳамин вобаста шудани буҷаи кишвар ба корхонаҳои чинӣ бошад. Мулло Раҷаб Юсуфӣ, Фарзон Муҳаммадӣ, Радиои Озодӣ. Хукҳои ваҳшӣ, ки саршуморашон дар минтақаи Кӯлоб зиёд шудааст, кишоварзонро ба дод оварданд. Имсол ҳамлаи лашкари бузурги гурозҳо ба зироату киштзорҳои мардум зиёд шудааст ва деҳқонон ҳам ба сахтӣ бо онҳо муқовимат мекунанд. Ҳамкорам Маҳмудҷон Раҳматзода аз наздик киштзору полезиҳои осебдида аз ҳамлаи хукҳои ваҳширо дид ва бо деҳқонон суҳбат кард. Ин киштзорҳо дар ҳошияи марзи Тоҷикистону Афғонистон дар канори рӯди Панҷ воқеанд. Хати марзро ҳамин симхор таъин мекунад. Он сӯи симхор Наистон ва заминҳои бикр аст. Ин сӯ сокинон ба кишту кор машғуланд. Замини кишти Муҳиддин Саймуродов, як сокини деҳаи Қалъаи Пушқоқ, то ин симхор тӯл мекашад. Имсол дар заминҳояш тарбуз кошта ва шабу рӯз нигаҳбонӣ мекунад, то полезиҳояш аз ҳамлаи гурозҳо ё хукҳои ваҳшӣ дар амон бошанд. Бо вуҷуди нигаҳбонӣ, хукҳои ваҳшӣ шаби гузашта вориди замини Муҳиддин шуда, то 300 тарбузро хароб кардаанд. Гурозҳо маъмулан аз бешазори он сӯи симхор шабонгаҳ вориди полезҳо мешаванд. Барои онҳо марз вуҷуд надорад. Зараре ки дига мо ягон маҳсулот карда наметавонем, дим ҳосила карда наметавонем, макаи, мисол палак, ягон чӣ карда наметавонем. Ҳозир пахтаи моро ҳами ягон кукае ки шидай, полни хук хӯрдаиш. Деҳқонон мегӯянд, ки ҷамъияти гурозҳо сол ба сол меафзояд. Ҷангалбонҳо низ тасдиқ мекунанд. Тибқи омори расмӣ, наздик ба 8000 хуки ваҳшӣ дар минтақа вуҷуд дорад, вале ин саршуморӣ чанд соли пеш анҷом шудааст. Ҳозир мо барнома кардем, бояд бо ҳамин аз сари нав ҳисоб кунам. 121 сомон бораи сари ҳар як хук биспоранд, марҳамат шикор кунанд. Ҷавлони хукҳои ваҳшӣ дар мазореъ зоҳиран ба танзим нашудани ҷамъияти онҳо рабт дорад. Сайди гуроз фақат бо иҷозаи расмӣ ва пардохти пул сурат мегирад, вале мардуми маҳаллӣ алоқае ба он надоранд, зеро масрафи гӯшти хук барои мусалмонон ҳаром маҳсуб мешавад. Ба боварии кишоварзон, боз шудани роҳи сайёҳону шикорчиёни хориҷӣ ба минтақа ба коҳиш ё танзими ҷамъияти гурозҳо кӯмак мекунад, вале сафари атбои хориҷӣ ба минтақаҳои марзии Тоҷикистон, аз ҷумла ноҳияи Фархор, мамнӯъ аст. Барномаи Ахбори Озодӣ ба поён расид ва чун маъмул бо роҳи осон шумо ҳар лаҳза метавонед хабарҳои наву бештарро аз вебсайти Озодӣ орг ва саҳифаҳои Радиои Озодӣ дар Фейсбук, Инстаграм, шабакаи Иксу, Телеграм ва Тиктоку Ютуб пайдо кунед. Агар шумо ҳам хабаре доред, ба мо бифиристед, то дигарон ҳам бидонанд. То барномаҳои дигар, Худо нигаҳдор.